ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Yosman Media ва аз ҳамаи шумо мо миннатдорем барои дастгирӣ ва лайк подписатсиятон ва ҳатман колокольчики канала гирон кунед, то ки дастгирии шумо ба мо монад ва ногуфта намонад. Бародарои азиз, чӣ хеле дар акс мебинед, Баҳриддини Сабур яке аз силсилафилми беҳтарине ки дар 2022 баровардааст, ин бошад санг ба гӯри Лайлӣ аст. ва боз як силсилафилме ки чанде пеш бароварда буд, Қасри ғам буд ва ҳама медонанд ки Қасри ғам ин як силсилафилми бениҳоят зебо буд ва ютубро яъне ки ба ларза оварда буд. ва ин силсилафилме ки санги ба гӯри Лайлӣ ин ахири 2021 ба навор гирифта шуда буд ва 2022 моҳи январ баромадааст, рӯзи шанбеи гузашта. ва ногуфта намонад бародарои азиз, ози ин силсилафилм аллакай як қисмаш баромадааст. Якум қисмаш, яъне ки қисми яки сериал баромадааст ва зиёда аз 400,000 просмотр гирифтааст ин филм ва бисёр мухлисони ин филм, яъне бисёр мухлисони Баҳриддини Сабур ва интизоранд ки кай Баҳриддини Сабур дуюм қисмашро мепартояд. ба фикри ман рӯзи шанбе баромадааст ин филм ва рӯзи ҳамин шанбе, яъне ки рӯзи чандум, ба фикри ман бошад рӯзи 29 январ мебарояд, рӯзи шанбе дуюм қисмаш. чӣ хеле ки мо медонем, филм яке аз сериалҳои беҳтарин буд ва ошиқӣ буд барои шахсоне ки ошиқанд ва эҳсос мекунанд инро. ва ногуфта намонад бародарои азиз, дастгирии шумо барои сериали дуюм баромадан танҳо лайк аст. чанде шумо дастгирӣ кунед ва сериали зуд мебарояд. ва бародарои азиз, ба хотире ки сериал зуд барояд, фикрҳои худтон дар комментария бинависед. Филм чӣ хел аст ва ба шумо маъқул аст, мехоҳед ки ҳамин хел филмҳо бисёр бароянд ва яъне ки фикрҳои худро дар комментария нависед ва ҳатман лайк, подписатсия кунед ва ногуфта намонад видеоро поделиться кардан ҳам фаромӯш накунед ва навори дигарро интизор шавед ва филм ҳатман мебарояд. боқӣ сарбаланду обод бошед. Паноҳатон бар Худо бод.